дар шаҳри Орлеани нави Иёлоти Муттаҳидаи Амрико тирпаронӣ ба амал омад. Бар асари ҳодиса 3 нафар ба ҳалокат расида, 7 тани дигар маҷрӯҳ шуд. Воқеа дар назди як маркази дилхушӣ ба амал омадааст. Тибқи маълумоти пешакӣ, ҳамлагарон 2 кас буданд ки ҳар дуи онҳо пас аз содир кардани ҷиноят аз ҷои ҳодиса фирор карданд. тӯфони ҷондарӣ ба қисми марказӣ ва ғарбии Япония давоми 2 рӯзи охир хисороти зиёд ба бор овард. Дар натиҷаи ин офати табиӣ дар 8 префектура 21 нафар ҷароҳат бардоштааст. тӯфон баъзе минтақаҳоеро ки чанде қабл аз обхезӣ ва ҳодисаҳои ярчфароӣ хароб гардида буданд, фаро гирифтааст. Вобаста ба тӯфон ҳазорҳо нафар ба минтақаҳои нисбатан бехавф кӯчида, сокинони даҳҳо ҳазор хона аз истифодаи нерӯи барқ маҳрум монданд. номусоидии ҳаво рӯзи якшанбе ба манъ гардидани парвози тайёраҳо аз рӯи қариб 160 хатсайри дохилӣ дар фурудгоҳҳои Япония боис шуда буд. дар Юнон шумораи ҳалокшудагони сӯхтори ҷангалзор ба зиёда аз 90 нафар расид. Дар пайи сӯхтор ҳамчунин 190 кас осеби ҷисмонӣ дида, 25 тани дигар бедарак гардид. миёни ҳалокшудагону захмиён сайёҳони хориҷӣ низ ҳастанд. дар кишвари Камчаткаи Федератсияи Россия вулкани Каримский хуруч кард. хокистарпораҳои вулкан то баландии 5 километр ба фазо паҳн гардиданд. хуруҷи вулкан ба нуқтаҳои аҳолинишин хатар надорад, аммо дар ҳарими ҳавоии минтақа нисбат ба парвози ҳавопаймоҳо хатари норинҷӣ эълон карда шудааст.